салом бачаҳои азиз, биёед рӯи лавҳаро бо расми хирчаҳои сохтмончӣ ором медиҳем. ана ба лавҳаи тайёрӣ мо худатон назар афканед. мо ин лавҳаи зеборо чун ҳар вақт аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. биёед якҷоя ба кори эҷодӣ шурӯъ мекунем. ман барои тайёр намудани лавҳа картони ранги кабути пастро интихоб кардам. акнун биёед буттаи сабзаҳоро мо аз қоғази ранги сабз тайёр мекунем. қоғази ранги сабзро мегирем, қат мекунем. акнун қаламро гирифта дар рӯи қоғаз тасвир мекунем. мо аввал худи буттаҳоро тасвир мекунем. пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. мо буттаҳоро тасвир карда шудем. акнун дар инҷо мо сабзаҳоро тасвир мекунем. мо сабзаҳоро пурра тасвир карда шудем. биёед қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда саросема нашуда мебурем. мо аввал гирди сабзаҳоро мебурем. баъд аз он буттаҳоро мебурем. бачаҳои азиз, хотиррасон мекунам ки ҳангоми бо қайчи кор кардан асло саросема нашавед. ҳамин мо буридани сабзаҳоро давом медиҳем. расми буттаю сабзаҳо қариб тайёр мешавад. пас аз бурида шудан бо ширеч ба рӯи лавҳа мечаспонем. бурида шуде мекушоем. ширешро мегирем, мемолем. акнун эҳтиёт карда саросема нашуда мечаспонем. пас аз часпонда шудан бо фломастери ранги сабз рангу бор мекунем. часпонда шудем, фломастерро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. мо аввал буттаҳоро рангу бор мекунем, ба назар намоён мекунем. ана ҳамта пурра мекунем. буттаҳои дигарро ҳам рангу бор мекунем. ана нигоҳ кунед, пас аз рангу бор намудан буттаҳо тора-пурратару зеботар мешаванд. ана бачаҳои азиз, рӯи лавҳаро бо буттаи сабзаҳо оро додем. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед аз қоғази ранги норинҷӣ мо анаи хоначаро тайёр мекунем. қоғази ранги норинҷиро гирифтем, қаламро гирифта дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо тасвири хоначаро аз боми он шурӯъ намудем. акнун худи хоначаро тасвир мекунем. бо чунин даврачаҳо пурра мекунем. дар вақти тасвир намудан мо саросема намешавем. акнун аз ин тараф ҳам тасвир мекунем. пас аз тасвир намудан бо фломастерҳо рангу бор мекунем. дар инҷо мо тирезаи хоначаро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр мо тасвири хоначаро бо қалами оддӣ пурра ба охир расондем. акнун бо қоғазҳои ранга расми тирезаи хоначаро ором медиҳем. мо аввал қоғази ранги зардро гирифтем. дар рӯи он мо нақшу нигорашро тасвир мекунем. мо нақшу нигорашро ана ҳамин тавр тасвир мекунем. аз ин тараф ҳам тасвир мекунем. акнун дар рӯи қоғази ранги кабути паст мо оинаҳои тирезаро тасвир мекунем. пас аз тарсӣ намудан бо қайчи мебурем.
ана ҳаминтар таъсир карда шуде. Акнун биёед қайчиро мегирем. мо аввал ойнаҳои тирезаро эҳтиёт карда мебурем. мо пурра бурида ба охир расонде. ана ҳаминтар. акнун боз қайчиро бигирем, нақшу нигори тирезаро эҳтиёт карда мебурем. бачаҳои азиз, биёед бо чизҳои буридаамон тирезаи хоначаро ором медиҳем. мо ширешро мегирем, мемолем. мо аввал нақшу нигори тирезаро мечаспонем. ана ҳаминтар пурра мекунем. боз мо ширешро молидем. эҳтиёт карда мечаспонем. гири тирезаро мо оро доде. ана ҳаминтар мо ширешро молиде. ана нигоҳ кунед, гири тиреза тора пурратару зеботар шуда истодааст. акнун мо зери тирезаро ором медиҳем. ана ҳаминтар. акнун биёед шешаҳои тирезаро мечаспонем. ба он мо ширешро молиде. ана ҳаминтар мечаспонем. шешаи дуюмашро ҳам гирифта ба он ширешро молиде. ана ҳаминтар пурра намуде. пас аз часпонда шудан бо фломастер рангу бор мекунем. мо часпондани шешаҳоро ба охир мерасонем. ана ҳаминтар. биёед бо фломастер ранги кабуд расми хоначаро рангу бор мекунем. фломастерро гирифта ба рангу бор шурӯъ мекунем. мо аввал боми хоначаро рангу бор мекунем. пурра мекунем. мо рангу борамонро давом медиҳем. ана ҳаминтар пурра мекунем. акнун мо гирди нақшу нигори тирезаро ҳам рангу бор мекунем. ана ҳаминтар пурра мекунем. дар вақти рангу бор мо саросима намешавем. эҳтиёт карда мо рангу борамонро давом медиҳем. зери тирезаро ҳам рангу бор мекунем. акнун гирди шешаҳои тирезаро пурра мекунем. ана ҳаминтар ба назар намоён мекунем. мо рангу бори тирезаро пурра ба охир расондем. акнун худи хоначаро рангу бор мекунем. ана ҳаминтар пурра мекунем. пас аз рангу бор намудан бо қайчи мебурем. зери хоначаро ҳам ба назар намоён кардем. бачаҳои азиз, биёед якҷоя қайчиро гирифта расми тайёри хоначаро мебурем. қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. мо эҳтиёт карда мебурем. расми хоначаро пас аз бурида шудан бо ширеш ба лавҳа мечаспонем. мо гирди бумашро саросима нашуда мебурем. расми хонача қариб тайёр мешавад. ана ҳаминтар эҳтиёт карда мо пурра бурида ба охир расонде.
акнун биёед ширешро мегирем, мемолем. бо расми хоначамо рӯи лавҳаро ором медиҳем. ана ҳамин тавр. ана бо расми хонача ҳамо рӯи лавҳаро оро додем. худатон назар афканед. биёед аз коғази ранги норинҷии паст мо ана ин хирсаконро тайёр мекунем. коғази ранги норинҷии пастро гирифтем, дар он мо тасвир мекунем. қаламро гирифта ба кор шурӯъ намудем. мо тасвири хирсчаро аз калаи он сар кардем. акнун дар инҷо мо бинияшро тасвир мекунем. акнун чашмони хирсчаро тасвир мекунем. аввал чашми якумашро дохили чашмашро пурра мекунем. акнун чашми дуюмашро тасвир мекунем. дохили чашмашро ҳам пурра мекунем. акнун дар инҷо мо даҳони хирсчаро тасвир мекунем. акнун мо бадани хирсчаро тасвир мекунем. саросима нашуда эҳтиёт карда акнун биёед мо пойҳои пеши хирсчаро пурра тасвир мекунем бо панҷаҳояш. мо дар дасташ мӯи қаламро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр. акнун дар инҷо пойҳои пеши дуюмашро тасвир мекунем. биёед бо фломастерҳои ранга расми хирсчаро рангу бор мекунем. мо фломастер ранги кабудро гирифта аввал гирди расми хирсчаро пурра мекунем. ана ҳамин тавр рангу бор мекунем. акнун чашмони хирсчаро рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр пурра мекунем. дохили чашми якумашро рангу бор мекунем. акнун дохили чашми дуюмашро ҳам рангу бор мекунем. акнун фломастер ранги норинҷиро мегирем. дохили гӯшҳои хирсчаро пурра мекунем. гӯши дуюмашро ҳам мо пурра намудем. акнун чашмонашро ҳам пурра рангу бор мекунем. боз мо фломастер ранги кабудро мегирем. бини хирсчаро рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр. дар вақти рангу бор мо саросима намешавем. эҳтиёт карда рангу борамонро давом медиҳем. гирди калашро ҳам пурра намудем. акнун даҳони хирсчаро рангу бор мекунем. мо ҳамин тавр рангу борамонро давом медиҳем. пойҳои пеши хирсчаро ҳам пурра рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр. мӯи қаламро ҳамо рангу бор мекунем. акнун мегузарем ба рангу бори пойҳои хирсак. пои якумашро аввал рангу бор мекунем. акнун панҷаҳояшро ба назар намоён мекунем. ана ҳамин тавр пурра намудем. акнун пои дуюмашро рангу бор мекунем. гирди панҷаҳояшро ҳам рангу бор намудем. ана мо расми хирсакро бо фломастерҳои ранга пурра рангу бор карда ба охир расондем. биёед қайчиро мегирем. ба буридан шурӯъ мекунем. мо эҳтиёт карда мебурем саросима нашуда. акнун гирди калаи хирсакро ҳам мебурем.
акнун гиди гӯшҳояшро эҳтиёт карда мебурем. Расми хирчаро пас аз бурида шудан бо кубик ба асоси лавҳа мечаспонем. Гиди пойҳояшро эҳтиёт карда мебурем. Ана мо расми хирчаро пурра бурида ба охир расонде. Акнун биёед ширешро мегирем, мемолем. Кубикро мечаспонем. Ба кубик мо ширешро мемолем. Бо расми хирсак рӯи лавҳаро ором медиҳем. Ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо тора пурратару зеботар шуда истодааст. Худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. Акнун биёед ана ин хирчаи дуюмро тайёр мекунем. Коғази ранги норанҷии пастро гирифте, қаламро гирифта дар он мо тасвир мекунем. Мо тасвири хирсакро аз калаи он шура намудем. Акнун чашмони хирсакро тасвир мекунем. чашми дуюмашро ҳам тасвир мекунем. дохили чашмонашро ҳам пурра мекунем. дохили чашми дуюмашро ҳам пурра намудем. Акнун бинияшро тасвир мекунем. дар инҷо даҳонашро расми хирсакро пас аз тасвир намудан бо фломастер рангу бор мекунем. Акнун мо дасти хирсакро ҳам тасвир мекунем. ана ҳамин тавр. панҷаҳояшро ҳам ба назар намоён мекунем. пурра мекунем. дар дасти хирсак мо мехро тасвир мекунем. акнун дар инҷо дасти дуюмашро тасвир мекунем. панҷаҳояшро ҳам пурра мекунем. акнун дар дасти дуюмаш мо буғачаро тасвир мекунем. мо тасвири расми хирсакро бо қалами оддӣ пурра ба охир расондем. Акнун бед бо фломастерҳо рангу бор мекунем. Фломастер ранги кабудро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. мо аввал гирди калаи хирсакро ба назар намоён мекунем, пурра мекунем. ана ҳамин тавр мо гӯши дуюмашро ҳам рангу бор намудем. акнун чашмони хирсакро рангу бор мекунем. дохили чашмашро пурра мекунем. акнун чашми дуюмашро рангу бор мекунем. акнун бинии хирсакро ҳам пурра рангу бор мекунем. мо пас аз рангу бор намудан расми хирсакро бо қайчӣ мебурем. мо рангу борамонро пурра ба охир расондем. Акнун бед қайчиро гирифта расми хирсакро мебурем. қайчиро гирифтем, ба буридан шурӯъ намудем. мо эҳтиёт карда мебурем. расми хирсаки дуюм ҳам қариб тайёр мешавад. эҳтиёт карда бурида ба охир мерасонем. акнун биёед ширешро мегирем, мемолем. саросима нашуда эҳтиёт карда ба рӯи лавҳа мечаспонем. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо пурра тайёр шуд. Худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. мо ин хирчаҳои зеборо ҳангоми кор, чун ҳар вақта аз коғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. бачаҳои азиз, дар ин ҷо намоиш навбати ғунча ба охир расид. мо бо шумо хайри хуш мекунем. хайр шод бошед.